гузаронидани соли нава манъ кардагианд. Бидан ҳар касе ки мехост дилхоҳ аз шаҳри Душанбе бо тариқи ҳавопаймо, яъне ки бо тариқи самолёт парвоз мекард. Вилояти Суғд ба 2 миллиону 700 ҳазор. Роҳи Хуҷанд чандин рӯзае ки аллакай баста шудагиай. Дар шаҳри Душанбе чаро аҳолӣ камай ва дар ноҳияҳои тобеи марказ ё ки дар дигар ҷоҳо ширкати дорувории Софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё барои зиёд кардани риш ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ба шумо тавсия медиҳад ки ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Аз номи юристиҷа муроҷиат кун, скидкат мекунанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали юристиҷа. имрӯза мавзӯи мо якчанд хабара ба шумо фаҳмонидан аввалан мехонем ва баъд хондагиҳомона ба шумо таҳлил мекунем, чунки ё хабарҳои нав ҳастанд. аввалин хабари мо оиди баргузор нагаштани соли нави мелодӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон. Умуман ба фикрам ки дар чандин кишварҳои дигарам низ гузаронидани соли нава манъ кардагианд ва ҳозир мо ба шумо мефаҳмонем. Бо раиси ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар рафти маҷлиси ҳукумат ёдрас шуд, ки дар кишвар чаро гузаронидани чорабиниҳои тантанавӣ бахшида ба соли нав манъ шуд. Бар асоси ин қарор гузаронидани ҳама гуна чорабиниҳои тантанавӣ аз ҷумла ташкили арчаи солинавӣ, чорабиниҳои фарҳангии оммавӣ, нишастҳои ҷашнӣ, шабнишиниҳо ва дигар чорабиниҳои оммавӣ ба муносибати соли нави мелодӣ 2021 дар қаламрави кишвар манъ карда шуд. яъне ки асоси манъ кардани соли нави мелодӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон қайд кард ки барои пешгирӣ намудан аз беморие ки айни ҳол дар ҳама ҷо волнаи диюмаш бигем паҳн шудестай. аз сабабе ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам беморӣ зиёд нашавад, ҳама гуна чорабиниҳоро, ҳама гуна шабнишиниҳоро ва умуман гузаронидани соли нави мелодиро дар шакли ҷамъ, яъне ки ҷамъ омад, манъ кард раиси ҷумҳурии Тоҷикистон. ва боз дар иҷа як чиза иҷоза додагианд ки мисол агар ягон кас рӯзи соли нав дар боғу боғчаҳо гаштугузор мекунад ё ки ягон сайргашт мекунад бо аҳли оилаи худаш, назорати ҷиддӣ карда мешавад аз тарафи коркунони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва махсус дар ҳамун рӯзи соли нав ё ки як ҳафта пеш аз соли нав назоратҳо ҷиддӣ мешаванд. мисол дар боғчаҳо ё ки дар боғҳо сайргашт кардани шаҳрвандо бемаска ё ки бепирчатка ё ки фосила гирифтани байни якдигар, ҳамин чизҳо агар ки ба назар нараса, мақсад огоҳӣ дода мешавад ё ки ҷарима таъин карда мешавад нисбати ӯ шахсиятҳо. ҳамаи ҳамин барои пешгирӣ кардани беморие ки беморӣ дуюмбора дар ҷумҳурии Тоҷикистон авҷ нагирад ва зиёд нашавад. мегзарем ба дуюмин хабар. дуюмин хабар оиди парвозҳо аз масири Хуҷанд ба Душанбе ва аз Душанбе ба шаҳри Хуҷанд. яъне ки пештар чихеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, парвозҳо низ бидан ҳар касе ки мехост дилхоҳ аз шаҳри Душанбе бо тариқи ҳавопаймо, яъне ки бо тариқи самолёт парвоз мекард ва аз Хуҷанд низ ба Душанбе бо тариқи ҳавопаймо парвоз карда меомад ва як муддати муайян ин парвозҳоро манъ кардаги буданд, баста кардаги буданд ва сар карда аз рӯзи 29 ноябр, яъне ки аз пагоҳ парвозҳо байни Хуҷанд ва Душанбе ба мисли пештара барқарор мегардад бо ширкати ҳавопаймоии Somon Air. طبق اطلاعات دفتر مطبوعات شرکت با مقصد قانع نمودن طلبات مردم به انتقالات هوایی سمت شمالی کشور، شرکت هواپیمایی سامون ایر پروازها را در مسیر دوشنبه خوجند دوشنبه از سر میگیرد. به اطلاع خبرها اجرای پروازها از دوشنبه به خوجند سنه 29 نوامبر شروع میگردند و خبرها میگویند که انتظار میرود منبع پروازها هفته 2 مرتبه در این سمت عملی میگردند. طبق نشانداد سامانه شرکت نرخ سفر برای یک نفر از یک طرف 42 یورو را در بر میگیرد. یعنی که از یک طرف نرخ بلیت مثال از دوشنبه به خوجند پرواز کرده رفتن 42 یورو را در بر میگیرد و نگفتن مونه که در یک هفته 2 مرتبه پرواز میشود از دوشنبه به شهر خوجند و از شهر خوجند به شهر دوشنبه. این چیز باوری دارم که به بعض نفرای شهروندای تاجیک که در تاجیکستان قرار دارند ضرور هست، چون که
айни ҳол фасли зимистон, фасли хунукиву сардиай роҳи хуҷанд чандин рӯзае ки аллакай баста шидагиай. 2 рӯз 3 рӯз баста шидагӣ буд ва ҳамин 1 рӯз ё ки 2 рӯз шид боз кушода кардагиан аз сабаби боришот зиёд шиданаш. ба ҳамин сабаб мумкин и ба баъзан нафаро роҳи осонӣ бошаву ба тариқи ҳамин ширкат аз шаҳри Душанбе ба шаҳри Хуҷанд парвоз кунанд ва ногуфта намона ки 42 евро баробар мешава ба 550 сомонӣ. ва сеюмин хабари мо оиди зиёд шудани аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон. яъне ки аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон мо аз соли 1991 агар ба ҳисоб бигирем, соли 1991 аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон баробар буд ба 5 миллиону 400 ҳазор нафар. яъне ки соли 2020 аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ба чанд қадар расид, ҳозир мо ба шумо мефаҳмонем. агентии омори ҷумҳурии Тоҷикистон эълон кард ки дар соли 2020 шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон ба 9 миллиону 444 ҳазору 250 нафар расиданд. яъне ки и дар соли 2020 бародарони азиз. хабаргузории Pars Today ба такя ба иттилои агентии омор хабар медиҳад ки аҳолии вилояти Хатлон ба 3 миллиону 400 ҳазор нафар, вилояти Суғд ба 2 миллиону 700 ҳазор, ноҳияҳои тобеаи марказ ба 2 миллиону 200 ҳазор нафар баробар шудааст. ҳамчунин дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон 230,500 нафар ва дар шаҳри Душанбе 871 ҳазор нафар ба сар мебаранд зиндагонии худшона. яъне ки и статистикае буд ки шаҳри мисол вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ё ки шаҳри Душанбе ё ки вилояти Суғд ё ки ноҳияҳои тобеаи марказ мо ҳамаи ҳамира ба шумо гуфтем ки ба чанд шумораӣ расиданд ва ногуфта намона ки иҷада мумкин баъзе нафаро бигӯянд ки дар шаҳри Душанбе чаро аҳолӣ камай ва дар ноҳияҳои тобеаи марказ ё ки дар дигар ҷоҳо. мисол бародарони азиз, вилояти Хатлона агар ба назар бигирем 3 миллиону 400 ҳазор нафар, дар вилояти Хатлон чандин ҷоҳо дохил мешавад. мисол Сарбанд, Қурған, Восек, Кулоб, Ховалинг, ҳамаи ҳамин ҷоҳо дар як вилояти Хатлон дохил мешаванд. шаҳри Душанбе иқидаш як шаҳр ҳастай, дар як шаҳри Душанбе 871 ҳазор шаҳрванд зиндагонӣ мекунанд. агар аз рӯи рафту омад бигирем, мисол дар як рӯз ба шаҳри Душанбе чандин нафарои дигар дохил мешаванд аз вилоятҳо, аз ноҳияҳо. агар ира ба назар бигирем, дар шаҳри Душанбе мумкин ки ҳаррӯза даромадаш зиёдтар боша, 1 миллион боша, мумкин ё 2 миллион боша, ё 1 миллион боша. чунки аз ҳар гӯшаи ҷумҳурии Тоҷикистон ба шаҳри Душанбе ҳаррӯза шаҳрвандо ворид мешаванд. бародарони азиз, ҳамин буд видеои имрӯзаи мо. хабарҳои нави моро интизор бошед ва дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.